Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак. Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак. Дуруд, эй меҳано, гаҳвораи мо. Дуруд, эй модари ғамхораи мо. Дуруд, эй марзу буми зиндагиосо, нигини пурзиёи чашми дунё. Дуруд, эй хоки пурфайзи ниёгон. Дуруд, эй санги кӯҳи Тоҷикистон. Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷуманд, дӯстдорон ва мухлисони барномаҳои телевизиони Симои шаҳри Панҷакент. Аз он шоду мамнунем, ки боз тавассути барномаи табрикотиву мусиқии Чамани орзу меҳмони кошонаҳои пурфайзи шумоем. Дар ин шоми зебо, дар ин лаҳзаҳои фараҳафзо, он нафароне, ки ҷашни мавлуд ва ё дигар санаҳои фараҳбахши ҳаётиро ҷашн мегиранд, самимонаву сидқан табрику муборакбод мегӯем. Орзуманди онем, ки дар фазои кошонаҳои шумо пайваста шодӣ бошад, сурур бошад, нуру зиё ҳувайдо бошад. Бо чунин таманниёт ҳусни оғоз мебахшем. Рӯзи таваллуди ту рӯзи нигоҳи борон, бар шӯразори ташна дар ин дили биёбон. Рӯзи таваллуди ту гӯё пур аз хаёл аст, ёсу кабӯтару бод дар ҳайрати ту хоб аст. Бо чунин байти табрикотӣ боиси шодбошиву хурсандӣ аст, ки дар ин шоми зебо Кенҷаев Сафаралӣ ҷашни зодрӯзӣ доранд. Кенҷаев Сафаралӣ, шуморо бо баҳори навбатии умратон табрику таҳният мегӯянд модари меҳрубонатон Барфи Нисо, пайвандонатон Сабрина, Наима, Зарифа, Нилуфар ва кулли хешу ақрабо, пайвандону наздикон сидқан шодбош гуфта, бароятон дар мадди аввал саломатӣ, умри дарози бехазон, толеи баланд ва тамоми хушиҳои зиндагиро орзу намуда, чунин гуфтанд: Кенҷаев Сафаралӣ, ин баҳори навбатӣ ҷашни зодрӯзӣ муборак бошад. Туро бо зодрӯзат мо муборакбод мегӯем. Тамоми ҳастии дунё бар муродат бод мегӯем. Бубини умр ту то 180 мегӯем. Ҳамеша сарбаланду хонаат обод мегӯем. Зодрӯз муборак бошад. Ва модарҷонашон бо сад орзуву умед мегӯянд, ки писари ҷавонам Кенҷаев Сафаралӣ, мавлудат муборак бошад. Туро бо ҷашни фархундаи зодрӯзат сидқан шодбош мегӯям. Таманнои онро дорам, ки дар кору зиндагӣ ҳамеша муваффақу комгор бошӣ. Аз Худованд талаб менамоям, ки бароят умри дарозу бахти накӯро арзонӣ дорад. Зодрӯзи накӯ муборак бошад. Чу Саъдӣ пир гардӣ, кам набинӣ, чу Ҳофиз шод бошӣ, ғам набинӣ, чу Ҷомии оқилу фархунда бошӣ, чу Сино дар дилу дар дида бошӣ. Зодрӯз муборак бошад. Нигаҳбонат Худо бошад, паноҳат Мустафо бошад, ҳабибат ҷилди Қуръону ҳаётат бо сафо бошад. Гӯён боз ҳам табрикоти навбатӣ ба унвони соҳибҷашн Кенҷаев Сафаралӣ омада. Сафаралӣ, шуморо табрику таҳният мегӯянд бародаратон Қаҳрамон, хоҳаратон Мулкия, почоятон Мақсудҷон, янгамулоятон Гулҷаҳон ва кулли хешу таборон, пайвандону наздикон самимона шодбош гуфта, бароятон чунин мегӯянд: Сафаралӣ, ин санаи фараҳбахш баҳори навбатӣ муборак бошад. Шуморо бо ин санаи мубораки умратон самимона шодбош гуфта, хоҳони бахту саодат ва хушрӯзиву саломатиятон ҳастем. Бигзор хуршеди толеатон парафшон ва баҳори умратон бехазон боқӣ бимонад. Хушо хуршеди умратон ҷовидон бошад, сари болои шумо то каҳкашон бошад. Зодрӯзи накӯ муборак бошад. Ҳар субҳ туро сафо расонад, ҳам давлати бебаҳо расонад. Дар рӯзи таваллудат, Сафаралӣ, садбори дигар Худо расонад. Зодрӯз муборак бошад. Ниҳоли қоматат пурбор гардад, туро умри накӯ ҳамёр гардад. Дар ин дунё бизи 100 соли дигар, ки дунё аз паят гулзор гардад. Зодрӯз муборак бошад. Рухат хуршедсон пурнур бодо, ғаму ғусса аз ҷонат дур бодо. Зодрӯзи шумо бӯи баҳор оварда, пайғому фараҳ ба рӯзгор оварда. Мавлуд муборак бошад. Гули себарга пойандози поят, ҳама хушиҳои дунё бароят. Бихоҳем бар ту умри саъдиёна, бихоҳем ҷону дилро шодиёна. Бо чунин байти табрикотӣ босам Кенҷаев Сафаралӣ шуморо табрику таҳният мегӯянд апаатон Гулбаҳор, почоятон Сафаралӣ, чун ҳамноми худи шумост, холаҳоятон Замира, Шоиста, Маҳфуза ва кулли хешу таборон, пайвандону наздикон сидқан шодбош мегӯянд. Бароятон тамоми хушиҳои оламро орзу намуда чунин гуфтанд: Сафаралӣ, ин баҳори навбатӣ бароятон муборак бошад. Аз даргоҳи офаридгори пок хоҳонем, ки ҳамеша чун имрӯз зебою ҷавон ва нерӯманду саломат бимонед. Мо таманнои онро дорем, ки хуршеди ҷаҳоноро доимо бар саратон нурафшонӣ кунаду дасти каму рӯзи ғамро набинед. Зодрӯз муборак бошад. Чу Саъдӣ пир гардӣ, кам набинӣ, чу Ҳофиз шод бошӣ, ғам набинӣ, чу Ҷомӣ оқилу фархунда бошӣ, чу Сино дар дилу дар дида бошӣ. Зодрӯз муборак бошад. Худо доим нигаҳдори ту бошад, калиди умр мададгори ту бошад. Ба дунё омадӣ баҳри ҳама, илоҳо умратон дароз бошад. Зодрӯз муборак бошад. Эй баландахтар, худоят умри ҷовидон диҳад, он чи пирӯзию некрӯзӣ дар он аст, он диҳад. Зодрӯз муборак бошад. Аз бахт хандонат бинем, чун лаъл рахшонат бинем, дар ҳар баҳори умри худ доим гулафшонат бинем. Кенҷаев Сафаралӣ, зодрӯзи накӯ муборак бошад. Инак боз ҳам таронаи дилнишин чун тӯҳфаи зодрӯзӣ тақдиматон мегардад, пазиро бошед. Ҳар ки бошӣ, одами арзанда бош, гул бар ин бо чеҳраи пурханда бош. Ҳар ки гирад номи некат бар забон, бахт шав, иқбол шав, поянда бош. Бо чунин байти табрикотӣ Кенҷаев Сафаралӣ шуморо бо баҳори навбатии умратон самимонаву сидқан табрику таҳният мегӯянд кулли коллективи ҳамкоронатон. Табрику шодбош гуфта бо сад орзуву умед чунин мегӯянд: Кенҷаев Сафаралӣ шуморо бо фарорасии мавлуди хуҷастаатон самимона таҳният мегӯем. Бароятон қабл аз ҳама умри дарози бехазон, толеи баланд ва хушиҳои ҷовидонаро таманно дорем. Бигзор ҳамеша дар кору зиндагӣ муваффақу пирӯз бошед. Аз даргоҳи офаридгор талаб менамоем, ки ҳамеша шуморо саодатманду нерӯманд ва толебаланду фараҳманд дар паноҳи исматаш худованди меҳрубон нигаҳ дорад. Зодрӯз муборак бошад. Ҳамеша шодкому шодмон бош, ҳамеша рӯҳбахши кормандон бош, ба маҳфилҳо гули рӯи сабад бош, ҳамеша дилбидеҳу дилситон бош. Зодрӯз муборак бошад. Гули зебандаи айёми зодрӯз муборак бодад ин мавлуд ин рӯз. Набини дарду олам дарду ғамро, саодат хоҳамад ҳам бахти фирӯз. Зодрӯз муборак бошад. Барӯяд осмон дар ханда бошад, ҷамолатро ҳама гул банда бошад. Дар ин айёми неку зодрӯзат ҷаҳон дар пеши ту афканда бошад. Мавлуд муборак бошад. Ё раб, камоли офиятат бардавом бод, иқболу давлату шарафат мустидон бод. Солу маҳат мубораку рӯзу шабат ба хайр, бахтат баланду давлати дунёт ба ком бод. Бо чунин байти табрикотӣ ҳамаи он нафароне, ки дар ин сана ҷашни зодрӯзӣ ва дигар санаҳои фараҳбахши ҳаётиро ҷашн мегиранд, сидқан шодбош мегӯем. Медонед, Як роҳе аст, ки барои эҳтироми худатон бояд интихобаш кунед, ин аст, ки ҳар ки қадратонро надонад, раҳояш кунед ва ҳар ки қадратонро медонад, ҳамеша дар канораш бошеду эҳтироми волое бигзоред. Бузурге мегӯяд: ин чӣ ҳарфест, ки дар олами болост биҳишт, ҳар куҷо вақт хуш уфтод, ҳамон ҷост биҳишт. Агар тавонистем як лаҳза бо суруду таронаҳо, бо суханҳои саршор аз меҳру таманниётҳои зодрӯзӣ қалби шуморо шод намудем, пас мо низ мамнун ҳастем. Медонем, оромиши одамҳо бо арзиштарин ҳисси дунё аст. Бароятон як дунё оромиш ва як дунё тандурустиву як олам хушбахтӣ ва баракати зиндагиро аз Худои меҳрубон талаб дорем. Бо чунин орзуву мақсуд инҷо мерасем ба поёни барномаи табрикотиву мусиқии «Чамани орзу». Пайи хидмати шумо қарор доштем: ровии барнома ман, Дилафрӯзи Ҳафиз, танзимгар Исмоилҷон Холов. Худоҳофиз. Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак! Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак!